дуруду саломи депоён ба хули шунавандагон ва тамошобиноне ки мор гӯш мекунанду ба тамошо мекунанд хушомадед ба канали омина теҷи сархати хабари имрӯз нашрияи сср дар як матлаби муфассал бисёре аз сирҳои тоҳолногуфта дар бораи зиндагии шахсии сурайёи қосим пирамадонаи эстрадаи тоҷикро нашр кардааст маълум мешавад ки номи овозхон дар шаҳодатномаи таваллудаш раҳима будааст на сурайё ва ӯ як вақт мехостааст ки раҳимаи қосин садояш кунанд ӯ ҳамин тавр издивоҷи худ бо овозхони кӯлоби назирмадро иштибоҳи даврони ҷавонияш номидааст сурайё ҳабдаҳ сол дошт ки ба назирмад издивоҷ кард ва меваҳои даҳ соли ин издивоҷ духтарони онҳо рӯзигул ва шабнаманд ки ба навиштаи эсср ҳардучун себи дукафон монанданд вале як фарқ доранд ки рӯзигул роҳи маърифати ухравиро пеша кардаасту шабна маърифати дунявиро сураён нақл кардааст ки ба хуршед рабиев падари фарзона соли ҳазору нусаду ҳаштоду шаш дар туи домодии хуршед ошиқ шуд ва чанд моҳ баъд вақте назирма талоқашро надод оқибат ману хуршед аз кӯлоб ба душанбе гурехтем дар кӯлоб овозаву дарвозаи зиёд шуд аммо мо аз рамон нагаштем ҳарчанд хуршед писари одами калони шаҳр буд аммо обруву иззати ҳамаро яксу гузошту муҳаббати маро яксу ман низ ба ин муҳаббат носипосӣ накардам ӯро дӯст доштам барои ин амали ғайриахлоқӣ сурайё аз экрани телевизион ғайб зад ва дар кӯлоб ҳатто барои муҳокимаи рафтори овозхон якҷаласа ташкил карданд нозирҷон ёдгорӣ мегӯяд раиси ҷаласа сурайёро ба минбар хонд ки барои рафтораш ҷавоб диҳад вале сурайё на ҷониби саҳна балки ҷониби дари баромад рафт ва пеш аз беруншудан ҷониби раёсати ҷаласа як нигоҳи теғдори афканда гуфт шумо ишқро аз куҷо мефаҳмед